سلام علیکم مردم توجیک. این ای طرف دست شب همه دیگه ملت های همه به اوچرات گرم گذاشته رفته سیان گرانیسه سگرچین این ای توجیکو سر میشه دا ابو چینی برای توجیکو را جای اوچرات موندگی اینا روز 14 ای در راه برادر رو احترامونه خویش کدومت کی مقصد ما نمیدونستیم که همین خیالات ما میدونستیم که میایم در اینجا این قدر من میشیم تماما ما نمی اومدیم این طرف در کار هم نبود ای سبب ندونستن ما نمی کار اومدیم در گرانیسه دیگه ملت اینا جو رفته اومده است یعنی دسته اینا یگام مچرات نیست دیگه دولت بوده فقط این مینه توجیک این اینجا دویم روزا سوم روزا ایستادگی هم بچه‌ها تماما یگام چی خریدن خوردن نیستای بیچاره اینا نگاه که بخچونا حجتخانه کردن اینجا زنک که گوده که اونا بیچاره گوده کردن اینجا اومده اینم که رفتگی یکی توگرانیس قزاقستان اوچیراد با دلش ای اوسو با توجیکو ایستادگی هم برای همین برادرانا مقصد که همین برادرها همه شد همین ویدیو را پارتوی بفهمن که اینم خیلی حالتای راستشو چونه بگیرن ما نمیگیم نه یا نه راستشو تونه بگیره که اینم خیلی حالتای مقصد راستشو تی پلیتون راستشو تی خوردن تون او قشموز اگر ضرور باشه خیلی سفر کنی همه تون دا پناهتون بالو. салому алайкум ба ҳама мардуми муҳоҷир ба ҳама мардуми тоҷик ҳар як нафаре ки видеои моро тамошо дорен иншааллоҳ ки хубен ҳаматон. ин видео дар кадом масъалае нафарҳое ки ай тоҷикистон омадагианд нафарҳое ки патент гирифтагианд ва нафарҳое ки бигем граница гузаштагианд дар видеоҳои пештара менавистанд мо ҳамвора скриншот кардем барои шумо мехонем ҳатман видеоро то охирша тамошо кунед ва ин видеоро ба чӣ хотир кардагем нафарҳое ки ай ватан омаде нафарҳое ки патент гирифтаестед нафарҳое ки граница мегзарен шумо ай мода хубтар медонем бигем шумо худтон дар ҳамин ҳолат будагем дар комментария нависен ва дигарҳо мақсад дароем бинен худтон ки чӣ вазъиятҳо бошанд мақсад бо комментариятон дар саволам ки нависанд ҷавоб битем беҳтарин мешавад. ва ҳамавақт пешаи мавзӯъро сар кардан нигоҳ кунед нафарҳое ки тамошо доред лайк ва подписат сара биҷиқед. дар ҳақиқат ҳам баъзе нафарҳо бисёр калимаҳои хуб менависанд ки дили одам хирсандӣ меёрад ҳам хирсанд меша мегӯем ҳаракат кунем ягон маълумоти нав ба шумо пешниҳод кунем гуфта мешава ҳолатҳое ки гапи қабеҳ менависад хаяки дигаронро намедонам худам дар баъзан вақт як комментария қабеҳ мехонӣ то бега дилат зиқ мегарди ҳамин хали чӣ нашава хубтар мешава. нафарҳои дар билети ҳавопаймо дар кор мешава номерҳои мондагим дар муроҷиат кунем ва нафарҳое ки дар Россия қарор дорен мехоҳем ки билети донишҷӯӣ кунен бигем дарсҳо ба тариқи онлайнӣ мегзара дар гавор қайд донишгоҳ ҳамаш ҳаста яъне одамои дилпириам метонем муроҷиат кунем ва мехонем комментариёро. салому алайкум бародар, ман 2 рӯз пеш патент гирифтам. одамои экзамен харидагианд патентшон наодестиянд 1 сол патент кардан наметонанд. бирасон бародарода. дигараш одамеро медонам ВНЖ дошт ба хотире ки ай тоҷикистон телефонша наовард қатиш ба ҳамин хотир ВНЖша аннулировать кардан ва 40 соли дига депортш кардан. агар ҳечиам наёфтам барои надонистани забон ё ранг рӯ маҳкум нашудан депорт дина гузаштем граница сахт проверка 10 каса депорт кардан касе сайтҳои номша намегирам тамошо кардагиай лайк мондагиай сайтҳои дини арабӣ ҳарфи арабӣ сразу депорт даже гап намезананд қатид. дина хазайкам омад мега ки тафтиш проверка барои халқи шумо беҳад сахтай мега гаи даже фақат одамои шуморо манъ карда проверка мекунад. хоб дар аэропорт жуковский дар раҳ ППС менто пост кардагианд манъ мекунанд тафтиш мекунанд эҳтиёт кунед нафарҳое ки аз жуковский билет дорем. видео гузаштам дар ҳамин масъала будам у наздикии аэропорт бигем қариби аэропорт расиданда ҳол ма 28 апрел да рафта будам душанбе 8 майда омадам 5 соат манъ шудем. дар аэропорт пурсупос мекунанд телефонам мекунанд ба прослушкада мемонанд мегузари баъд. ман шаб омадам дар 5 минут баромадам тенҷ буд яъне дидем ки ҳолатҳои шидагие ки мақсад тафтиш телефон кофтагӣ пурсупос кардагиай дар ҳамин вазъият бо ҳолате шидагие ки
самолет омадагӣ бе ягон камбудӣ баромадагӣ. Мақсад ҳар ди тарафша бар назар бигирем. ҳамин шаб рӯз вазъияти сахр ва чӣ хел бошад барои патент гирифтан. Ай тагиш як нафар навистагие ки салом беҳуда наёен наметиям патент наодестиям. Бо як нафари дига навистагие ки созай дина ма патент нагирифтам бародар. Яъне ки нафарҳои камбудидор патент наметиям, нафарҳое ки камбудӣ надошта бошанд патентҳошона гирифтаестиям. Яъне дар ин вазъиятам ду ҳолат шидестае, хеле не ки патент наметиям. Шидестае нафарҳое ки патентҳошона гирифтаестиям ва шидестае нафарҳое ки патент гирифта наметонанд. Яъне ки чӣ хеле ки ҳама вақт дар видеомон мегем назар ба пештарара ай ҳама ҷиҳат сахт қабидагиам. Ай ма даже ягон проблема надошт. Гардондак май аэропорти Внуково. Нареноли рӯзи 3 май 4 гаштум омадам. Даже ма официально кор мекардам, не ки гардондам ма. Салом. Ма рӯзи 2 май барои продление заявление подават кардам. Бовар кунед беҳад сахт тафтиш мекунанд. Патентгириро дар назар дорад. Даже як ҳарф совпадат накунад гардондестиям. Тамоми солҳои охирра кофтестиям ки бо патент будӣ ё не. Штрафҳои майдаам боша мегардонанд. Худованд нигаҳдор бошад. Ҳеҷ чӣ гап нест. Ҳама ҷо тенҷӣ кор карда гаштем дар аэропорт тафтиш кардан муомилашон нағз. Ягон гапи сахт намезананд. Ҷавоб доданд. Дига ҳама ҷо ранги пештара ҳуҷҷат мекунӣ мегардӣ кор карда. Ҳамаш воима тенҷе мо 4 рӯз пеш омадем. Яъне дидестем ки ин гуна ҳолатҳошам мешавад гем. Ака ма патентам сӯхт. Граница рафта омадам. Аз нав гирифтам шид. Яъне мо чӣ хеле ки мегем ки дар ҳолате ки ба Россия омадем работа кардем патент накардем ба қонунӣ бигирем муддати 3 моҳ бояд бароен баъд бо 3 моҳ пас биёем. Нафарҳои ҳуҷҷат накардагиро дар назар дорем. Нафарҳое ки ҳуҷҷат кардагием фарқият надорад. Як рӯз меисте, як моҳ меисте. Мегӯем ки бояд ки 3 моҳ пас биёем. Агар ки ҳамин муддат камтар биёем патент наметиҳанд. Вале ин бародар чӣ хеле ки мебинен бо патентша гирифтай. Граница гузашта яъне 3 моҳ ай Россия берун набуда патентша гирифтай. Мегем ку ҳар гуна ҳолатҳо шидестае. Мақсад қонун дигар хел навистагӣ ҳолатҳое ки дар мардум шидагӣ дигар хел шидестай ҳамин гуна ҳолатай. Ки агар аз ҷиҳати қонун бигем меган ина мо гирифтем бародар. Аз тарафи гирифтагӣ бигем меган аз ин сабабҳо мо дар наодам патент. ҳамин қадар маълумот фикр мекунам беҳтарин мешавад. ҳатман дар комментария бигем шумо дар чӣ ҳолатҳо ғалтидагиен бинависен беҳтарин мешавад. Боқӣ паноҳи Аллоҳ миннатдорам ай ҳаматон бошен.